Бояд ҳамеша дар ёд дошта бошем, ки ҳамон рӯзе фаро хоҳад расид, ки номаи аъмоли мо бар мо дода мешавад. Агар номаи аъмол ба инсон дода шавад ва мардум дар тарсу ваҳшат меоянд ва намедонанд, дар номаи аъмоли худ чӣ ҳаст, то ин ки хоҳанд дид, ки дар он ҳама чиз навишта шудааст. Ҳасани Басарӣ раҳматуллоҳ алайҳ мегӯяд, ки шунидам, Аллоҳ таоло ҳангоме ки гуноҳро ба банда бибахшад, уқубатро аз банда пок хоҳад кард, вале гуноҳ дар аъмоли ӯ ҳаст. Сипас Ҳасани Басарӣ гирья кард ва бар ӯ гуфтанд: «Чӣ чизе сабаби гирьяи ту шудааст?» Ҳасани Басарӣ мегӯяд: «Аз рӯи хиҷолати Аллоҳ гирья мекунам. Аллоҳи таоло бар ман раҳм кард, гуноҳро бар ман мағфират кард, вале он гуноҳ ҳамчунон дар саҳифаи ман навишта шудааст». Дар ҳадиси саҳиҳ Паёмбари Акрам мефармояд: «Ҳамоно Аллоҳ дар рӯзи қиёмат бар бандаи худ наздик мешавад ва тамоми гуноҳашро бар вай ёдоварӣ мекунад. Пас бар ӯ мегӯяд: эй банда, оё ба ёд дорӣ, фалон рӯз чунон кардиву чунин кардӣ?» Пас банда мегӯяд: «Бале». Яъне оё ба ёд дорӣ, ки дар намози субҳ хоб будӣ? Оё ба ёд дорӣ, ҳангоме ки танҳо дар утоқ будӣ ва чизҳои ҳаромро тамошо кардӣ? Оё ба ёд дорӣ? Оё ба ёд дорӣ, ки ҳангоме бар дурӯғ қасам хӯрдӣ? Оё ба ёд дорӣ, ҳангоме ки бар дурӯғ ҳарф мезадӣ? Оё ба ёд дорӣ, ҳангоме ки бар волидайни худ ғазаб кардӣ ва он чӣ ки на бар ту зарар мерасонд ва на туро фақир мекард? Оё ба ёд дорӣ, ҳангоме ки ба фалонӣ бахилӣ кардӣ ва ғайбат кардӣ ва гуфтӣ: ин чунон асту чунин аст?» Банда мегӯяд: «Ба ёд дорам». Сипас Аллоҳ мегӯяд: «Оё ба ёд дорӣ, дар рӯзи фалонӣ чунон коре кардиву чунин коре кардӣ? Рӯзи баъдаш, ҳангоме ки дигар кор анҷом додӣ ва дар он сарзамин ва дар он соат ва дар он маҷлис ва ҳангоме ки бо фалонӣ нишастӣ?» Аллоҳи мутаол ӯро ба ёди майдатарин гуноҳаш меандозад, то он ки гумон кунад, дигар ҳалок хоҳад шуд. Аллоҳи Ғафур Раҳим ва боазамат ба ӯ мегӯяд, ки ҳамоно ман дар дунё онҳоро барои ту пӯшонидам ва ман имрӯз барои ту бахшиш хоҳам кард. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا.